ассалому алайкум дӯстони азиз. Мехоҳам имрӯз боз як канали бонуи тоҷик ки худаш танҳо бо фарзандонаш дар Санкт Петербург зиндагонӣ мекунанд, дар канали худ сайру гашт, ҷойи таърихӣ, Питер, пухту пазҳои гуногун аз Тоҷикистон, наворҳо нишон медиҳанд. Аз ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш карданд ки дуромада каналшона дастгирӣ кунед. Шояд ба фикри ман ҳар як боние ки канали худро дорад ба он умеду орзуе мекунад ки ҳамин каналро ки мақсад ягон маблағе ба даст биёрад. Хоҳиш мекунам аз ҳамаи шумо ки даромада каналшона дастгирӣ кунед бонуи тоҷики худамонро. Силкаи каналш дар якум комментария закрепино карда мешавад. Бисёр ҳам аз ҳамаи шумо миннатдорам дӯстони азиз ки суханҳои моро дар замин намонда каналҳое ки дар канали мо реклама карда мешавад шумо дастгирӣ мекунед. Худованд аз ҳар яки шумо розӣ бошад. Умедвор ҳастам ки ин суханамро низ дар замин намемонед. Ин бонуи тоҷики худамонро дастгирӣ мекунед каналашро. Раҳмат пешакӣ ба ҳамаатон. ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омаден ҳама каса ба канали мо. Чун ҳар вақта субҳи содиқи ма инами гӯспанбурорӣ гӯспанчаронӣ сар мешава. Инаи синоира бинёнахе дар ду рӯз иқадар шидай ҳози ку аиси бурам наметонамаш қапида охисад афсӯс асканима як кӯшиш кунам ҳам хес сахте мегрезан ёй моди киянохе. дӯстони азиз, ҳазор раҳмати калон барои ҳамаи дуоҳое ки шумо нисбати мо карден. иншоаллоҳ дар ҳаққи якдигар дар ин омадомади иди қурбон дуогӯ ҳастем. иди қурбон ба ҳар яки шумо он касоне ки ин лаҳза моро тамошо доранд муборакбод мегум. худованд ки як иди пурбаракату пурфайз шава бар хонадони ҳар яки мову шумо. худованд ба иди қурбони дигарам соқу саломат бирасонамона. оёшаяқи монҷа дав тестес як 13 ё 14 сола бизай фақат қиб мемона. аввал ҳамаи мёро ҳамӣ мебурд. ҳози ақиб мондаи бачаш пеш инаи майдакомона гандагишона бине. ман медонам ки видеоҳои мара бисёр занакҳои калонсол аз ҳар шаҳрҳо тамошо мекунанд. модарҷонои азиз, идатон муборак бошад. ман ҳамаи комментариҳои шуморо мехонам. дина якта комментария шид, номаш Парвона гуфт ки ҳатман агар ки ту комментариҳоро ки бухонӣ пагоҳ дар наворуд ман интизор мешам кани ҳамин номи мара мегирӣ, барое ки модари ма калонсолай фақат дар шумо комментария менависам. ман мегум нанавис беҳуда, ҳай вай намехона. чӣ ба ман ҳар як комментариҳои шумо барои ман чӣ қадар арзиш дорад. ба дастгирии шумо ба ҳамин комментариҳои лайкҳои мемондагии шумо мақсад канал ман пеш мебарам. шумо агар ки лайк намоне, комментария намоне, тамошо накуне, ман худман хамам наметиём, навор ҳам намекунам, боз бас як чизи дигар мешам. барои ҳамин ин хушбахтии мара бинен ки ин қадар модарҳои меҳрубон баробарди фарзандошон меҳрубонишона дариқ надошта марам аз баробарди ҳам фарзандошон дар комментария дӯстдорӣ мекунанд. бениҳоят миннатдорам. худованд ҳар куҷое боше аз назари худованд дур набошен. худованд нигаҳбонатон бошад. бисёр ҳам миннатдор ҳастам Парвонаҷон. албатта ки ман комментарияи модари шуморо мехонам, на танҳо модари шуморо, ҳамаи комментариҳоро ман мехонам, қадрдонӣ мекунам. имрӯз ҳавомон буғ, лекин саҳари баъди бомдод камакак борон борида, лекин ҳози буғ бо ма жемпир пӯшидим, беҳад гарм шидам. биромадам имрӯз иншоаллоҳ хонаву дарора ҳамаро як тоза озода мекунам. баъд пагоҳ аз паси пухту паз мешам. давидем марғакоям ҳуй кардам, гандамшон чошидам.
далагаам бигирам, гӯспандо меоянд, ҳамаро мехӯранд. Барои ҳам дар рӯи ҳамин сабзаи тоза чошидам. Хурдест яндаиҷа. Ана ки мерам аз паси корбори хона, хоҳиш мекунам то охири навор бо мо бимонед. Агар илоҷаш боша ҳамун рекламаҳои моро нагзаронда тамошо кунед, беҳад миннатдор мешавем. Барое ки ай ин наворҳо мо фоида намебинем. Ҳамун рекламаҳое ки дар мобайни наворҳои мо меброяд, 1 секундай, 2 секундай, 5 секундай, ай ана ҳамун рекламаҳо ягон копейке дар картаи мо мегзарад. имрӯз обеда вареники тайёр кардам. Кати картошка уже тайёр шид. Кати уборка хеле авқоти мулоимаки суюқи бигем кардам. Кӯдакора файрод кунам, обедшона бардор. Иҷа як рӯз ангур хайдагӣ будам, нимша нахӯрдан. Ангура қати хучи себи сирхи себи зард компот кардам. Беҳад ба мазаи хушро омадаи мошалло. Газида компот гирак бигирам ханак шава барои кӯдакора. тамошобинони азиз, ин ай даҳани дар даромадан, ин дари меҳмономонай. Иҷа дари хонаҳай, иҷа просто хонаи летнияй. Дин ҳамиҷара ма порядкаи хушрӯ кардам. Ин хонара мо истифода намебарем. Инами курпаву чизои зиёти монда. Инамиҷа ин хе хушрӯ калубелои зиётирам ҳамиҷа бировардагиям. Ана ки ҳозир медроем хона. Инаи калидор. Ина хушрӯ бинен. Ина 1 дар 2 3 дар. Иҷа калидорай. Ина усу мешава кухним. У хонам бо ай кухним бо дар ҳастаст. Ини усу иҷа вана туалет аз нишон метим. Аяк ва иҷа кабинети шавҳарам кати кабинети Муҳаммадай. Муҳаммада уҷа дарсошат мекуна. Иҷа документо. Инаи трезорам ҳамаро шуштум, тоза кардам. Инаи пешаки хонамон. Ана ки мерем далши даиҷа калубели Фотима ховун намеравад дар калубелаш 3 та калубеле дар хона. Инаи хонаи калони калонмон ҳамияй. Иҷа бигем ҳама вақт ина мехелай. Барое ки иҷа кадом меҳмоне биёя, мардакиам биёя, ай ҳамун дар медроя, дари мо аделнияй. Инаи трезора ҳамара ҳамиро шуштум. Ина вид ай ваймон. Иҷа ваяй гуфта будам ку соле ки омада будем ваё инами гудакҳои кӯча да санго қати мезадан, барфо яхкадагӣ кати трезора шикастагӣ будам. Ана ҳозир мерем. Анаиш и кадоме гуфтагӣ буд ки апа шкаф надорӣ чи ба дорум, ма чанд хона дорум, шкафи мара намебинед. Ина шкафам. Иҷа ҳамаи либосо. Ҳар як хона ба худаш матрас дора. Инаи трезарам шуштум. Инаи трезара ки шикастагиан дар мобайнаш хали буғ дуромадагия, чи хали дуромадагия, рӯшан нашид шуштумаш. Инаи шабине иш рӯшанай, иш ясо хираҳай. Инаи хона. Игрушкаҳои кӯдако. Инаи ҳоҷатхона. Инаи ваннамон. Гуфтан ақаллан ба иқа коруд ваннат чи хали боша, мода беҳад интересния. Ина стиральни машинаи автомат. Да уҷа дасатил парашок рехтагӣ мондагия, да я параҳакаш. Иҷа бо ҳам хали поставка хадм овардам, ай ҳамоми берун мон задам. Ина ванна. ҳама шароитош ҳаст. мақсад инаи термикс оби гарм хунук ҳама ҷиҳата.
ай кухнимон ина усу бо муҳаммад буро айтай уста усу дари берунай анаи пардае ки ма кашидагим да пуштиш печкае ки алов мекуним ма просто парда кашидагим ша инаи кухни ҷое ки ма авқот мекунам истифода мебарам анаи хонаи гуфти ваймон мада ҳами хонаем да маҳқулай ҷо фотима ховай мултик дида ховуш бурд сета калбелай ховну меравам мо дивана дорем не ки матрасои бениҳоят бисёр дорем нағз намебинан соҳиби хона матраса шавҳарам хостайна хали кухонни мебел дорем анаи идаре ки мақсад аи дарбо инак зеленора гуфта буден ки чӣ кор карден апа и зеленора куҷо шудан и зеленора инам ҷози буромадам бӯи салёни аллакай дар ҳаво қоқшон кадистам хела қоқ шудян инаи гашничо иш укробо исусшон тов додистам лимчои нав да партофтумшона уҷа ҳам як хонаи ҳам хали летняй палас партофтагия да уҷа ваёмона дост ҳам хали чизом намондагем уро нишон дода будам як бор ва иҷа боша инами калидори беринна ҳоз ма ай у дар дуромада будам ай дар буромадам иҷа ма бан кашидагем либосои кӯдакоям ҷа кашол мекунам бинем борон боридестай шарах кадестай борон боридестай тамом инами қахонау дари мо инамихе ҳама ҷои мо инамихе иҷа вид сини агарот сини магазин барои чӣ ма дар ин хона маҳқула барои ки ду тарафа мақсад ҳам и парара ман дида метавонам ҳам и пара ба ҳам кухни наздикай агар не ҳастай хонао бисёр бояд истифода барим ма истифодашон намебарам ҳамин қашар истифода мебарам иҷа инамҷа авқот кунам чизе кунам да иҷа кӯдако аллакай медонанд ҳамаи юра гирифтан дар курай алфави тавоинами суроҳҳои ҳарфҳои қуръона ҳамаша ҳамиҷа ёд гирифтан ҳамиҷа авқот када пасуда шуда ёдшон додам намихе ҳамаша ина полностью рум тур хонаҳо гуфта будам ки иншоалло ҳамаша мекунам ина марҳамат ҳамаи хонаҳои мо иҷа дута каладовка дорем калидорда намхай тамошобинони азиз ба хотиртон боша инаи достама айхонаи очаи рисм овардагӣ будам баъд дига ҳамихе настениёма гирезондан ки дар байни амо агарот партофтум вақти побелкунӣ ва алафдаравин буд ба ёдтон боша датай борон занг задай худаш хай набда хай занг задай имрӯз рафтум якта нав хайрдам ира партомо ира барам бутума шакозина фотимара гирифтума беро ҳавои салқинак хунукак худаш дар коляскаш свор шуда бо чӣ гирия дорӣ фотима ноз мекуна бо 17-18 будет у нас воскресенье, 19. Не могу. Когда тогда? Ну, завтра я не знаю, как себя буду чувствовать. Понедельник. Какое число? 19. А, нет. Потому что 20-го у нас праздник. А 19-го теперь? Она голой очай расимарабни. Очень красивая. Красота вообще. Колокольчики, ромашки, маки. Сейчас. Ой, Юрда, да? Эти ромашки, да? Ромашки. Лилии, васильки. Вот эти? Васильки. Это васильки. Ромашки. Лягу не снимать. Это тоже маки. Уже отцветать начинают.
Вот тоже, вот видишь, отцветает. Там лилии, леопардовые, желтые будут, а здесь будут малиновые, леопардовые. Хмель. Это что? Это хмель. А, Туда, вот здесь, там ты ничего не снимешь. Тоже класс. Вы разговариваете. Розы. Розовая роза, это уже отцветает, а там цвет набирает вишневый и розовый. Это, видишь, уже отцветает маленечко роза. Тоже уже падают, они высокие ромашки. Это малина. Видишь, все только начинает малина. чеснок все, да, уже? Ложится уже скоро убирать в конце апреля, наверное. Ой, в конце апреля. Здесь ромашки еще не отцвели, но там за картошкой у меня ромашки тоже падают уже. И всё. Это что? Картошка. Это картошка? Нюхай, говорит. Так они нюхали сейчас. Хоть меня не снимай. Нет, не буду. Это вся картошка белая или это? Это красная картошка. Красная. Вот с укропом. Укроп, там горох. И куда ты будешь Помидор. отправлять мой огород? Свой канал. Там фасоль сидит тоже. Видишь, парник какой у меня. Все же сама делаю. Как сделаю, так и ладно. Свекла, да, это? Играют. Там помидоры, блин. Дура. Это лук? Ага. На зелень, что ли? Или? И на зелень, на зиму. Семейный, так сказать, называется. Тоже картошка. Это тиква. Огурец, да? Огурцы. Цветы цветут, а огурцов что-то... Нету? Ну, завязи есть, а огурчиков еще где-то тут один находила, но он еще растет. Ну, вот видишь, завязи есть, а огурцов-то еще пока нет. Один какой-то мы срывали, больше нет. Сейчас все на тот огород поставим. Тихонечко, тихонечко, тихонечко. Там соседский огород, видишь? Там Оксанина, да? Ну там, ну, вот их трава, вот как заросшая, их, вот это моя вся цветет. Крапиву не снимай. У вас забор нету? Ну, по соседству. Подсолнухи. Крапиву-то нафига ты снимаешь? Ну, чуги, иди так, сакчеки, да? Ага. Кусает? Да, насчет это. То, что маленькие. Кози мои. Мои ребятишки. Кусает меня. А что ты берешь? Ее дети. Ох ты! Канал. Меня хоть не снимайте, не надо, я так красенький. Ну, девка выросла, давно ли маленькая? Ну, телефонишка вчера едет в автобусе и говорит, а вы знаете, вот у меня точно такой же телефон был, что кукла, обиделись, да? Она с этой...